ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Якум рақами рейтинги вазни сабук UFC Арман Сарукян Ҷастин Гейджи ва Чарлз Оливейраро ба муҳориба даъват кард. ма довталаби ҳақиқии рақами якум ва омодаем ки ин чизро дар муҳориба зидди касе ки набошад исбот кунем. Аммо чӣ гуна ма ин корро карда метавонам дар ҳоле ки дигарон танҳо дар коғаз муҳориба гузаронидан мехоҳанд? Чарлз, Ҷастин, шумо метавонед ки нишаста интизор шавед ё ин ки худро нишон дода ин чизро сазовор шавед, навиштааст Сарукян. Ва дӯстон, ҳамин гуна Арман, Оливейра ва Гейджиро ба муҳориба даъват кард. Акнун интизор мешавем ва мебинем ки онҳо ба ӯ чӣ ҷавоб медиҳанд. Айни замон Арман якум рақами рейтинг аст, Чарлз дуюм рақами рейтинг аст, Ҷастин боша сеюм рақами рейтинг аст ва фикр мекунем ки Арман довталаби асосӣ аст, аммо ӯ шанси худро аз даст дод ва акнун UFC дарҳол ба ӯ муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд ва муҳориба зидди Чарлз ё Гейджи барои ӯ беҳтарин имконият аст ки номзади худро ҳамчун довталаб баргардонад. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачако қати иншаалло ина тага ина ирӯз 2025 01 11 рӯза ирӯз 11 рӯза ина бародармон дакме надошт, ҳама каса ина бародаро дакме набуд. Чихе гузаштем бачо созая тага чихе рафт омади иншаалло ҳама созая иншаалло ина гаштесем доха гап нест. Дӯстон, чанд соат пеш дар Англия турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни чемпиони пешина Леон Эдвардс ва проспект Шон Бреди шуд. Ин муҳорибаи 5 раунда буд ва Шон ба Леон ягон шанс надода тамоми 4 раунд зидди ӯ бартарии калон дошт. Ана дар 4-ум раунд бошад Леонро маҷбур кард ки таслим шавад. То ҳол Леон Эдвардсро ягон кас фавран шикаст додагӣ набуд ва Шон Бреди аввалин чунин ҷанговар шуд. Ҳамин гуна Шон Бреди бо тариқи усул ғалаба ба даст оварда яке аз довталабон барои камарбанд шуд. ҳамчунин дар ин турнир рақиби пешинаи Мухаммад Наимов Натаниэль Вуд баромад карда бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва реаксияи Наимов дар ғалабаи Вуд чунин буд. гӯш кун Натаниэль, гӯштини ту нол аст, греплинги ту нол аст. Ту доимо номи маро мегирӣ, аммо ту дар ягон мавқеъ беҳтар шудагӣ нестӣ. ҳоло ҳам ҳамон комбинатсия лоукик аз дохил ва берун, хуки чапи ту, кросси ту дигар ягон чиз надорӣ. Ту на гӯштин дорӣ, на греплинг дорӣ. Ту гильотина карда наметавонӣ. гӯш кун бародар, рав ва тамрин кун. Намедонам ки чӣ гуна мубориза бурданӣ, аммо ҳозирашда ту нолӣ. Ин дӯсти ман риэлтор аст ва мегӯяд ки ту одами пастӣ. Ман низ бо суханҳои ӯ розиюм. Барои ман боз бо ту ҷангидан шавқовар нест, чунки ту ягон чиз надорӣ. Ту ҳатто ҳозир дар ин муҳориба бой дода истодаӣ. номи маро нагир, вагарна ман туро аз пешӣ дида ба ту шапалоқ мезанам, ваъда медиҳам, гуфтааст Наимов. ва дӯстон, сабаби чунин реаксияи Муҳаммад Наимов дар он аст ки чанд рӯз пеш Натаниэль Вуд оиди Муҳаммад чунин суханҳо гуфта буд. охирон мағлубияти ман дар Абудаби зидди Муҳаммад Наимов шуда буд. баъди ин муҳориба ман танҳо як ҳиссиёт доштам, хашмгин будан, чунки ман худро фиреб карда ҳис мекардам. медонед, дарҳол баъди муҳориба ман намефаҳмидам ки чӣ гап шуда истодааст. то он вақте ки ман муҳорибаро тамошо накардам. вақте ки ман ин муҳорибаро тамошо кардам, ман дидам ки чанд маротиба ӯ ба ман зарбаҳои берун аз қоидаҳои ММА зад. ӯ маро аз шортҳоям қапид, ӯ сеткаи октагонро қапид. дар 10 сонияи охири муҳориба, вақте ки ман ӯро ба замин афтонида хаста кардам ва ба ӯ зарбазанӣ мекардам, ман фикр кардам ки ҳозир ӯро шикаст медиҳам. дар ҳамон лаҳза ӯ дастпӯшакҳои маро қапид ки ин чиз ба ман намегузошт ки ба ӯ зарба занам. ин чиз маро ғазабнок кард, чунки ман $60,000 аз даст додам ва ин пули калон аст. дар UFC ту пул барои муҳориба мегирӣ, боз пул барои ғалаба ва боз бонус агар ки баромади хуб нишон диҳӣ. ман ҳис карда истодам ки бой надодам ва маро фиреб карданд. доваро ғалабаро ба ӯ доданд. довар аз ӯ ягон бал кам накард ва ман апеллясия додам ки натиҷаи муҳорибаро тағйир диҳам, лекин онҳо ин чизро қабул накарданд. барои ҳамин акнун ман ғазаби худро истифода мебарам то ин ки боз ҳам ҷанговари зуртар шавам. агар ки реванши мо бо Муҳаммад Наимов баргузор гардад, ман ҳамаи корро тағйир медиҳам ва ба одамон нишон медиҳам ки барои чӣ ман аз ӯ дида ҷанговари зуртарам, гуфта
аст вуд. Хотиррасон мекунем ки Мухаммад Наимов дар муҳориба зидди Натаниэль вуд бо қарори доваро пирӯз шуда буд ва дӯстон чӣ гуна ки мебинед Мухаммад Наимов бо ӯ реванш гузаронидан намехоҳад. Муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепид шуда. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.